ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали маъмур азия. имрӯз рӯзи чоршанбе мо қарор дорем дар чоршанбебозори ноҳияи дӯсти ҷиликӯл. дар ин видео навор кардем говҳои гӯсаладор, буқачаҳо, ғуноҷино, буқаҳо барои бастан, моли майда, бузу гӯсфанд, қушқор, гӯсфандои барадор, бузои бачадор ҳамаша навор кардем. якта лайк камонен, видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман обуна шавен. рафтем гови гӯсаладор сеимзод, гӯсолаш буқача бо 4 моҳа буғис 8500 аст, савдо мешавад. то 63 бозор кардааст. саҳар бега 2 литр 3 литр шир доштааст. гӯсолаш калон шидагиай. наи буқа савдо шидагиай. ҳозир бо 9500 гуфта истодагиай. 83 харидааст. 8300 харидагиай. на бухай средний 5500 мега савдо мешава бо 4000 то 4600 бозор карда истай. гои гӯсаладор чорумзой, гӯсолаш ғуноҷин, моли хубай 11000 мега бо савдо мешидааст. саҳар бега 5-6 литр шир доштааст. бозор то 10000 кардааст. байда камтарам кадагиай. ғуноҷин барои мол кардан, ғуноҷини қисир 5000 гуфта истодагиай. 4350 4400 бозор карда истай. ғуноҷини қисир. на ғуноҷин пародаш хеле хубай барои мол кардан соз 4000 гуфта истодагиай. савдо мешава то 3500 бозор кардааст. на буқачаи ёш гӯсолача 3500 мега бо савдо мешидааст. 2700 ҷои пулгириш 24 бозор кардааст. 2400. ғуноҷинча гӯсола нарша 2000 мега бо савдо мешидааст. ҳозир мепурсем бозор чанд кадагишам. бозор 1500 сар кадаги то 1700 кардааст. ғуноҷинча на буқача гӯсола 2700 ҷои пулгиришай. бозор 24-25 карда истаира. на гӯсола ғуноҷин гӯсола 3000 мега савдо мешидааст. то 2000 бозор кардааст. ана буқачаҳо ёшош ҳардушам сия. наиш 4000 будааст. чанд каданира 34 карда истар бозор. иша 4.5 мега бо савдо мешава. иш пародаш бо хубта. ира 3700 када истар бозор. на буқачаи тарғел буқаи оянда дорад. пародаш хубай 5500 гуфта истодагиай. 5000 бозор кардааст. ҷада бо 3 та буқача савдо шидааст. ӯзи мегирӣ. ва буқача
ду тиша якҷоя савдо кардастан. Манаира қати манаи 7100 7200 бозор кардааста. Наира боша 3300 бозор кардааста. ҳа 3300 о 3300 бозор кардааста. Ишаи ардиша боша 7100 7200. 39 qilyapti bozor. 4500 mega savdo meshida. Asli savdo shidagi neist. Sho'xiya. 4 mega 3900 bozor kardaaста. Aka chimagu. Xaridor boshi, ham 4000 bari. Savdo shidaста bu qachab qaysro'ni baroy bastan 8500 mega savdo meshava. Xo'p, 68 sarkadagi to 7000 bozor kardaaста. Xey farbi. Savdo shidaста bu qachay sredni 6000 mega bo savdo meshidaст. 53 54 bozor kardaaста. Нобқаи средни 5500 мега савдо мешидаст. 4900 бозор кардааста. Нобқача пародаш хеле хубай 4100 бозор прасидааста Иран. 41. این هفت طرف چیزایی وقت اگر تمامشی رو لباب کنوزا فهمیدم 41 бозор прасидааста Иран. Нобқача ёш. Қача пародаш хубай 4000 гуфтаста савдо мешава. 3350 сомон бозор кардааста Иран. Нобқо барои бастан 8000 мега савдо мешидааст. Ардишам барои бастанай 6000 бозор прасидааста. Ардиша 12000 якҷоя. Мана барои тоқа беоча 1200 калониша мега 600 сум майдаша. Калониша 700 800 бозор кардааста. И майдара чанд кадам? 600 кадагиш. 600 сум кардагиш будааст. И модабзо чанд яй? 1300 калониш, шиш кабуд 1100 сум. Бо савдо мешава. На барача қучқар бар қача? 9 будааст. 1100 сум савдо мешава думоҳа барача. 900 сум бозор кардааста. 1000 сум ҷои пулгириш будааст. Salom bering kiratalar. Ketirdalar salomni qabul qilasizlar. На гӯсфандои барадору бузои бачадор 2000 довни мазори бо савдо мешаванд. бузои очабача 1300 1200 бо савдо мешаванд. خب گوسفندای برادر 1800 1700 خیلی پیر و بفرشیدگیاش 1600 هم پرسیدگی هم زورا باشه 1000 سم 900 سم 1100 سم خوب باشه зависит даимо састияни мол ҳар хел нарх карда истай бозор 1800 мана дуташ ҷои пулгириша дуташ боша 1700 қучқорбарай нош 1400 боз савдо мешавад
гӯсфанди баррадор. Гӯсфандшам созай. Тон бинед состояниш хеле созай. 3000 гуфта истодага бо савдо мешидааст. 2200 2100 бозор фурсида иста будааст. Гӯсфандиш хубай неки бо фарби ҳай дар хона калон шудага иш бузи очобача. Ҳардашам бачқча? Чанд гуфтӣ? 2500. Дугонак бачаш хати савдо мешава. Бозор чанд кад? 17 17.5 1800 ам кадагия бозор.